садсолаи навин тавонист ки бо тамоми ҷузъиёти фановарию техникияш ба кулли соҳоти ҷамъияти инсонӣ панҷа занад, онро ба пешрафт расонад. илм бошад ба рушди ихтирооти бештару беҳтари технология боис гашт. он таҷҳизоте ки имрӯз мо аз он истифода мекунем, ҳамагӣ 10 солаи қабл тафовути комил дошт. агар ки не, пас он амалиётеро анҷом медиҳанд ки таҷҳизоти истеҳсолии даҳаи қаблӣ қодир набуданд ки барои иҷроиши он роҳат бошанд. ин ҳама навгониҳо натиҷаи тафаккури ҳамонҳоест ки дониш доранду навоваранду ҷӯянда. давоми соли 2021 тариқи барномаи навовар аз телевизиони Душанбе чандин чеҳраҳое муаррифӣ гардиданд ки ҳамагӣ дар кори худ бо ҷӯяндагиву навовариҳояшон фарқ доштанд. албатта шумораи қаҳрамонҳои барномаи мо зиёд буд, аммо мо дар асоси анҷом додани назарсанҷӣ ва таваҷҷӯҳи бинандагон тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ 5 чеҳраи беҳтарини солро муайян намудем. шояд барои шумо бинандаи азиз ҷолиб бошад донистани ин ки қаҳрамонони барномаи мо киҳоянд ва чӣ касбу коре доранд. наврасони тоҷик бо роботсозии худ ғолиби чандин озмуну олимпиадаҳои дохиливу хориҷӣ гардиданд. омӯзишгирандагон аз маркази таълимии роботсозӣ дар шаҳри Душанбе ишғолкунандаи зинаи панҷум дар барномаи мост. наврасони тоҷик низ бо ихтироти худ мехоҳанд дар олами кашофии технологию инноватсионии ҷаҳонӣ мавқеъ пайдо намоянд. инҳо омодагии хеле ҳам ҷиддиро баҳри барномасозӣ дар роботҳои худ ва ширкат дар олимпиадаҳои умумии ҷаҳонии робототехника равона кардаанд. наврасони ҷумҳурии мо дар ҳамин самт фаъолият мекунанд ва роботсозӣ мекунанд. барномаро месозанд, барномаи махсусе ки ба воситаи алгоритмҳо роботро ба кор меандозад ва фаъолияти роботро танзим мекунад. муҳаммад темиров аз он нафаронест ки бо роботсозии худ дар чандин мусобиқот иштирок кардааст. ҳоло бошад омодагии доимӣ дорад то ин ки дар олимпиадаи байналмилалии робототехника ширкат варзад. дар олимпиадаи умумии ҷаҳонии роботҳо иштирок карда ашёеро тариқи роботи худ дар ҷои муайян гузоштем. дар натиҷа холҳои зиёд гирифта ғолибият насибамон гашт. роботи мо ҳаҷман хурд буд, вале чархҳои калон дошта бисёр корҳоро иҷро мекард. инчунин роботи мо рангро низ муайян кард ва ашёеро ки ба ҳамин миқдор буд бо худ гирифта дар ҷои айнан мушаххасшуда гузошт. ҳама чунин нозукиҳоро ба назар гирифта сазовори ҷои аввал гаштем. ҳоло ман бо роботи худ барои иштирок дар олимпиадаи навбатӣ дар ин майдончаи тамринӣ омодагӣ дида истодаам. қариб 50% омода шудем, лекин тамрини пайвастагӣ моро ҳамроҳ аст. ҷои нигаронӣ надорем, чун тайёрии мо хеле ҳам ҷиддӣ рафта истодааст. наврасон роботҳои мазкурро тариқи барномаҳои компютерӣ ба ҳаракат медаронанд ки онҳо дар ин самт омӯзиш гирифтанд. ин ҳама таълимгирандагон аз зинаҳои аввал роботсозӣ ва насб намудани барномаҳоро дар он меомӯзанд. таълим аз ҷузъиёти оддитарин оғоз ёфта то ба марҳилаҳои дигар идома меёбад. наврасоне ки 5 сола ҳастанд, онҳо дар аввал танҳо бо сохтор машғул мешаванд, шинос мешаванд, месозанд, барномаашро наменависанд. дар зинаҳои баландтар барномаҳои гуногуни барномасозӣ аст, бо онҳо фаъолият мекунанд ба монанди Vedo, Scratch, Python, C++, Arduino ва ғайро. ҳар як дарс роботи навро месозанд ва ҳар як дарси навбатӣ ба мавзӯи муайян равона карда шудааст. ҳоло ин наврасон ҳамагӣ барои озмуни байналмилалии роботҳо омодагӣ дида истодаанд. тасмими онҳо на танҳо ширкат кардан, инчунин ғолибият ба даст овардан мебошад. омӯзиши пайвастагӣ дар самти барномаҳои компютерӣ онҳоро барои муваффақ шудан наздиктар мекунад. ҳоло боз мо ба олимпиадаи 2021 тайёр шуда истодем. мо дар категорияи калонҳо иштирок мекунем ва ҳоло боз тайёр истодем. дар ҷои муайян роҳ гашта бо датчикҳои ранги аниқро дида истод нашуда кор. ранги аниқро нигоҳ карда бо мотор онро гирифт нашуда кор ва дар ҷои муайян буда мондан зарур аст. кӯшиш дорам ки дар ин мусобиқа, дар ин олимпиада ҷои якумро, ҷои аввалро гирем. барои ин бояд хуб тайёр диданда кор ва бисёр барои ин мисол мешавад таҷрибаҳо гузаронанда кор ки ҳоло ин наскор мекунад тезтар, зудтар ва хеле боз нағзтар кор кунад.
озмуни байналмилалии роботҳо фарогири нафарон аз 10 то 21 сола мебошад. Аввалин ҷашнвора соли 2004 дар Сингапур баргузор шуда буд ва ҳоло бошад дар он беш аз 1500 кӯдакону наврасони боистеъдод аз 54 кишвари ҷаҳон ширкат меварзанд. озмун марҳилаҳои гуногунро дар бар гирифта аз 3 гурӯҳ иборат аст. боиси хушнудист ки наврасони тоҷик низ ба чунин озмуни байналмилалӣ роҳ ёфтанд ва аз соли 2018 инҷониб иштирокчӣ бевоситаи он ба шумор мераванд. ғолибият барои ин ихтирокорони ҷавон кори ниҳоӣ нест, зеро умедашон дар оянда сазовор шудан ба чандин ҷоизаҳои дигар аст. ҳар сол ду олимпиадаи байналмилалии робототехника доир мегардад ки дар он роботсозони навраси тоҷик ширкат мекунанд. Наврасон дар олимпиада ҷой, вазифа ва супориши мушаххас доранд ки дар майдони робот бояд онро иҷро кунанд. пас аз оне ки барнома дар тӯли 2-3 моҳ омода мегардад, роботсозон ҳуқуқи иштирокро дар олимпиада пайдо мекунанд. Наврасони роботсоз дар олимпиадаи байналмилалӣ ки дар Маҷористон баргузор шуда буд, ширкат дошта миёни дигар иштирокчиён аз чандин кишвари ҷаҳон истеъдоди худро нишон доданд. Марҳилаи аввали олимпиада дар дохили кишвар сурат мегирад. Пас аз натиҷагириҳо ғолибон метавонанд барои иштирок дар сабқатҳои байналмилалӣ рохат гиранд. Имсол тасмим гирифта шудааст ки олимпиадаи байналмилалии роботсозон дар ҷумҳурии Қазоқистон доир гардад. Албатта умед аст ки наврасони тоҷик низ бо гирифтани ҷойҳои намоён ба ватан бармегарданд. агарчи Элбрус шомили гурӯҳи хурди омӯзишӣ мебошад, вале натиҷаҳои калонеро ба даст овардааст. ӯ аллакай ширкаткунандаи чандин мусобиқоти дохиливу хориҷист. шартҳои мушкили олимпиадаи байналмилалии роботсозӣ ки соли ҷорӣ муайян шудааст, барои Элбрус монеа барои иштирок нест. озмуни байналмилалии роботҳо тариқи мустақим дар шабакаи иҷтимоӣ доир шуда буд ки дар он ширкат варзидам. дар он ҷо роботҳои мо ба таври мустақим маҷозӣ иштирок мекарданд ки он дар Ӯзбекистон баргузор шуда буд ва мо бо барномаҳои компютерӣ қувваозмоӣ мекардем. мо дар роботҳои виртуалии худ барномаҳо пайваст карда будем ки бояд онҳо майдончаҳои махсусро гузар мекарданд. шарти озмун чунин буд ки роботҳои виртуалӣ бояд масофаи муайяншударо тез ва бехато гузар карда ғолиб мешуданд. роботро мо бо шакли 3D сохта будем. инчунин соли гузашта низ чунин озмуни байналмилалӣ доир шуд, вале дар он майдони иҷрои кор дигар шаклро дошт. дар он низ дар гурӯҳи иштирокчиёни хурд шомил буда, бо сабаби иштибоҳ дар кори робот сазовори ҷойи сеюм гаштам. Мы заняли 3-е место. мутахассисон бар он назаранд ки ин наврасон дар оянда соҳибкасб шуда рушд меёбанд, зеро омӯзиши пайвастагӣ ва новарии онҳо далели гуфтаҳоянд. ҳар яке онҳо вобаста ба ҷаҳонбинӣ ва дарки худ тасмиму нақшаҳои зиёде доранд. мехоҳам дар оянда ғолибиятро ба даст биёрам. ё барномасоз ва ё омӯзгори информатика шудан орзуи деринаи ман аст. ҳоло тасмими аввалин дараҷаи ман парчами кишвари худро баланд бардоштану ихтирокории тоҷикро муаррифӣ намудан аст. агарчи коршиносон роботсозӣ ва барномарезӣ ба онро танҳо як самти илму технологияи муосир мешуморанд, вале амалии онҳо ба пешрафти нанотехнология аҳамияти бузургӣ дорад. пас ҳар як навгунию нооварӣ метавонад дар пешрафт гардани соҳа нақши бориз гузорад. номзади илмҳои биологӣ Қурбоналӣ Салим яку якбора чанд ихтироъоти ҷадидеро рӯи кор овард ки ҳамагӣ ба бахши хокшиносӣ нигаронида шудааст. ин олими тоҷик бо ҳамин кори худро анҷом надода, дар ояндаҳо низ ба навоварии худ идома доданист. Қурбоналӣ Салим тибқи назарсанҷӣ ва таваҷҷӯҳи истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоию бинандагони барномаи навовар мақоми 4-ро ишғол намудааст. номзади илмҳои биологии Қурбоналӣ Салим чанд ихтироъоти ҷадидеро рӯи кор овард ки ҳамагӣ ба бахши хокшиносӣ нигаронда шудааст. ҷараёни омӯзиш ва тадқиқот дар самти таъсири нуриҳои микробиологӣ ба хусусиятҳои хок дар шароити Тоҷикистон имконият фароҳам овард, то ин олими тоҷик кашфиёте намояд. ихтироъоте ки мо ба шумо расондем, ин штамми бактерияи Рислобиум 80 тиҷӣ ки бахшида ба 80-солагии институти хокшиносии Академияи Кишоварзӣ номгузорӣ гардидааст. моҳияти
این شتم رو اختراع کردن ما در اون است که یعنی این نوری همچون نوری میکروبیولوژی استفاده می شود. یعنی مقصد از اون است که همین برابری استحصال کردن شتم این ما در جمهوری استحصال نوری های میکروبیولوژی رو برای مانیم. از این لحاظ ما شتم باکتری ریزوبیوم رو از ریشه رستنی لوبیا گرفته در شرایط تشخیصگاهی هم از رستنی لوبیای سرخ و هم از رستنی لوبیای سفید ما گرفتیم. برابر این ما این شتم رو که گرفتیم یعنی برابر استحصال کردن این شتم ریزوبیوم 80 جی ما در شرایط تشخیصگاهی که وقتی که این رو استحصال کردیم در شرایط گرمخانه و در شرایط یعنی در منطقه های تاجیکستان مرکزی در خاک‌های خاکستررنگ مقرری یعنی تطبیق نمودیم. در انستیتوت خاکشناسی آزمون این فروغ معرفت برگزار کردیم و خادمان علمی این پژوهشگاه تصمیم گرفتند که یک زمره دستاوردهای خود را با این آزمون پیشان دهند. یکی از این پیشنهاد شدگان این شتم باکتری ریزوم یا ازوباکتری میباشد که ضمن برگزاری این آزمون که در آن متخصصان کسبی سایه خاکشناسی داشتند بهای بلند گرفت و از نتیجه تحلیل تحقیقی علمان و کارشناسان ساحه معلوم گردید که این شتم نه تنها قیمتی نظریوی بلکه اهمیت کلان عملی برای بلند برداشتنی حاصلناکی زراعت را دارد. یعنی در بلند برداشت حاصلناکی خود نقش اساسی می‌باشد. هدف از آن است که وقتی که ما این رو در استحصالات تطبیق نمودیم ما نسبت واریانت نظارتی حاصلناکی گرفته با استفاده از این شتم باکتری ریزوبیوم حاصلناکی ما از 8 تا 15 سانتی یعنی زیاد گردید که این یکی از نتیجه‌های نظرات علمی به حساب می‌رود. натиҷаи парваришҳои такрорӣ имкон дод то бактерияи азотобактерин тоза шаванд ва маводҳои лозима ҷамъоварӣ гарданд. ҳоло тасмим гирифта шуд ки аз ин бактерияҳои тозашуда нурии микробиологии нитроген дар шароити озмоишгоҳӣ тайёр карда дар истеҳсолот санҷиш гузаранд. баъдан натиҷа ва меъёрҳои истифодабарии онро ба заминистифодабарандагон пешкаш намоянд. با تاثیر نیترون های حرارتی ما این شتم رو در دایره همکاری ها با فاکولته فیزیک دانشگاه ملی تاجیکستان همکاری نموده یعنی این شتم رو ما با واسطه نیترون های حرارتی فعال گردانیدیم. برابر فعال گرداندن ما شتم دیوم یکی گرفتیم. این شتم دیوم گرفته ما شتم فعال گردانده شده می باشد که در وقتی با نیترون های حرارتی وقتی که ما این رو کار نمودیم یعنی چند واریانت کار نمودیم که ما واریانت میانه که با ما در کار است ما اون رو به دست آوردیم. یعنی مهلت سبزشی همین باکتری ما که بود 2.5 شبانه روز یعنی 50-52 ساعت ما در نتیجه با نیترون های حرارتی کار نمودن ما همین مهلت که سبزش که 2.5 شبانه روز بود ما همین رو به 10 ساعت فرآوردیم. این گواهی آن است که در وقتی براه ماندنی استحصال نوری های محلی خودمان یعنی نوری های میکروبیولوژی خودمان یعنی این یکی از نتیجه های نظرات به حساب میرود چون که مهلتی که ما همین نوری میکروبیولوژی رو میبریم 2.5 شبانه روز نگاه نمیکنیم یعنی در 10 ساعت ما یک واریانتی که میسازونیم به جای 2.5 روز یک روز ما یعنی صرفه مینماییم. қурбоналӣ салим мехоҳад кашфиёташ на танҳо дар дохил балки хориҷи кишвар низ рақобатпазир гардад. умедаш аз ин кам нест ва талошмандии зиёдеро баҳри амалии он равона кардааст. патенте ки мо бо нейтронҳои ҳароратӣ коркар намудем ҳамин бактерияи ризобиум 80 тижиро патенти миллиро ки гирифтем тарзи тезонидани парвариши бактерияи ризобиум 80 тижиро боз инро ба патенти авроосиёгӣ супоридем ки аз он ҷо натиҷаҳои мусбиро ба даст овардем. дар муллатҳои наздик ин патент ихтироати мо ҳам амалӣ мегардад. мо вақте ки патенти ихтироати худмонро ба корхонаи авроосиёгӣ супоридем аз он ҷо мо хабарномаи мусбии ҳамин патенти худро аллакай гирифтем. метавонад ки дастоварди салим
дар оянда метавонад дар самти илми хокшиносӣ нақши муассири худро гузорад ва боварӣ дорам ки мебад дастовардҳои ин олими тоҷик на танҳо дар ҳудуди тоҷикистон балки берун аз ҳудуди тоҷикистон метавонад нақши муассири худро гузорад. Патентҳое ки мо гирифтем, якум ин штамми бактерияи ризобиум 80 TG ки бахшида ба 80-солагии институти хокшиносии академияи кишоварзӣ номгузорӣ гардидааст. Як. Дуюм штамми фаъолгардондашудаи бактерияи ризобиум 80 TG-ро ки патенти миллии худамонро гирифтем. Сипас сеюм патенти мо ин патенти авроосиёгӣ мебошад ки натиҷаҳои мусбии арзёбӣ гардидаро ба даст овардем. таҳлилу мушоҳидаҳо дар қитъаҳои таҷрибавии минтақаҳои интихобшуда ба роҳ монда шуданд. ҳоло Қурбоналӣ Салим дар ин пойгоҳи таҷрибавӣ тадқиқоташро амалӣ мекунад. нуриҳои микробиологӣ самараи мусбӣ овард ва акнун истифодаи он дар соҳаи боғпарварӣ натиҷаи хуберо ба бор меорад. аз дорухимикатҳои қаблан истифодашуда чунин нуриҳо ҳам самараи хубе дорад ва ҳам дастрасанд, назар дорад худи ин олим. баробари он ки мо дар шароити ташхисгоҳӣ ҳамин нурии микробиологие ки мо истеҳсол кардем азотобактерин, яъне мо инро дар баробаре ки дар заминҳои кишти лӯбиёро ҳосилнокиро аз 8 то 15 сантиметр гирифтем, баробари ин боз дар мавзӯи такмилдиҳии усулҳои биоэкологии баланд бардоштани ҳосилхезии хок дар шароити боғот дар Тоҷикистони марказӣ дар байни қаторҳои боғот мо истифода намуда аллакай натиҷаҳои назарасе ки дар чашм аён аст, мо инро ба даст овардем. Яъне фарқияти нисбати назоратӣ ва нисбати он вариантҳое ки мо ин кор истифода бурдем дар якҷоягӣ бо компост ва 5 намуди порӯи ҳайвонот мо истифода бурдем, дар якҷоягӣ истифода бурдем, аллакай натиҷаҳои назараси илмӣ ба чашми оддӣ дидан мумкин аст. санъаткунонии кишвар яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумату давлат ба шумор меравад. Қурбоналӣ Салим талошро баҳри он равона намудааст ки дар ин самт низ саҳмгузор бошад. тадбиру нақшаҳои амалӣ намудааш бозгӯи ин гуфтаҳоянд. хонандаи литсеи техникии донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи Муҳаммад Осимӣ Исмоилҷон Бобохӯҷазода бо ихтирооти худ дар даври сеюми озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат дар шаҳри Душанбе ғолибият ба даст овард. аз рӯи 7 номинатсия ки 5 нафарӣ интихоб гардида буданд, Исмоилҷон аз рӯи номинатсияи ихтирокорӣ ва навоварӣ сазовори ҷойи аввал гардид. ин навовари ҷавон бо ҷӯяндагии худ мақоми сеюмро дар рӯйхати беҳтаринҳои соли барномаи навовар ишғол кардааст. дар номинатсия ҳафтум дар ин ҷо ихтирокорӣ ва навоварӣ мебошад ки дар ин ҳам хонандагон, ҳам донишҷӯён ва ҳам омӯзгорон, яъне ходимони илм, аспиранту докторон иштирок намуданд. номинатсияи охир ки ихтирокорӣ ва навоварӣ мебошад, хонандагон аз муассисаҳои таълимӣ бисёр иштирок намуданд ва то даври ниҳоӣ 5 нафар маълум шуд ва ба даври ҷумҳуриявӣ роҳхат ёфтанд. дар ҳамин озмун ҷои якумро хонандаи литсеи техникӣ ба номи академик Осимӣ сазовор гардид ки Бобохӯҷа Исмоил мебошад ки вай хонаи доноро ихтироъ кард ки бениҳоят як ихтирои хуб мебошад ки агар дар амал татбиқ кунад, мисол вай бениҳоят як дастоварди хуб ҳисоб карда мешавад. исмоилҷон дар якҷоягӣ бо устодонаш муддати чанд моҳ ихтирои худро тарҳрезӣ намуда, баъдан онро дар амал татбиқ намуд. ғолибият дар озмун барояш кори осон набуд, аммо боварӣ ба худ ин ҷавони навҷӯро комёб гардонид. фаъолияти Исмоил аз он сар шуд ки дар дарсҳо вазифа супорида шуда буд ки дар дарсҳои нақшакашӣ, технологияи информатсионӣ ки ҳар як хонанда бояд лоиҳаи хонаи худро бояд созад. аз ҳамин шурӯъ намуда Исмоил бисёр кор мекард ва бисёр савол ҷавоб медод ва мо ҳаме хел иқдом гирифтем ки ҳамин хонаро ба кор дарорем ва ҳар рӯз бо як масъалае, бо як саволе омада аз мо пурсон мешуд
ва оҳиста оҳиста ҳамин хонаро гӯё ҳамин мизи кориро ба кор даровардем. ҳар як таҷҳизоте ки ба ӯ лозим мешуд омада пурсон мешуд ки ба мо ҳамин лозим аст, ҳамина бисёр кор мекард ва бисёр савол ҷавоб медод. дар озмуне ки даври якум гузашта шуд, дар ҳамин литсей ӯ сазовори ҷойи аввал шуд. баъдтар боз дар озмуни ноҳиявиам, дар озмуни шаҳри душанбе ҳам исмоилҷон сазовори ҷойи якум шуд, ки мо хеле хушнуд шудем ва лаҳзаи ҳаяҷоновар буд, ки дар вақте ки дар озмун эълон карданд ки хонандаи синфи 11 бобо хуҷазода исмоил аз рӯи номинатсияи ихтироъкорӣ ва навоварӣ ҷойи аввалро гирифтааст. мо ҳамроҳ нишаста будем дар ҳамон озмун ва ин хеле як хурсандии беҳад зиёд буд. дар дарси муаллима саломат хушбахтона дарсҳои физикаро меомӯхтем, ҳамназар шудем ки мо тавонем тарзи амалии физикаро бо хонандаҳо яъне пурратар фаҳмем. мо фикр кардем дар ин сурат мо як миз ихтироъ кардем ки мизи кори ном гузоштем. ихтирои якуми исмоилҷон ки мизи кори ном гирифтааст аз чанд қисм иборат мебошад: иҷрои корҳои супоришӣ, насб намудани таҷҳизоти муосир, бехатарӣ ва дигар амалҳои мизи кориро ин нововари ҷавон дар ихтирои худ ба инобат гирифтааст. хонанда ки аз синфи ҳаштуми физикаро меомӯзад, физика як фанни хеле ҷиддӣ аст. бе физика ҳаётро тасаввур кардан номумкин аст. вақте ки хонанда ҳамин дарсҳои физикаро пурратар, ҳам амалӣ, ҳам назариявӣ аз худ мекунад пурратар, метавонад аз он як олим гӯем ҳам мешавад барояд ва дар ин ҷода ба пешравии давлати мо саҳми калон мегузорад. мизро мо бо муаллима барои нақшаҳо, барои майдони магнитӣ ва дигар нақшаҳое ки дар дарсҳои физика истифода мешуд фикр карда сохтем ки ҳамин нақшаҳоро дар ин миз сохта ва истифода бурда шавад. дар озмун мо ду макета, яъне мизи корӣ ва хонаи боақл пешниҳод кардем. дар он ҷо мо аз мизи корӣ ҷойи аввалро ишғол кардем, сазовор шудем. ин мизи ман барои дарсҳои физика таҷрибаҳо гузарондан ба кор меравад. миз дорои 25 функсия мебошад. таври кори он иборат аз тана иборат буда, аз пеш аз ҳама аз 220 вол сар мекунем ва инҷо ин бошад барои дарони асбоб мизро хунук кардан, яъне растиши кӯтоҳ ба амал наояд. боз дар ин ҷо ламп барои равшан кардани миз, чун равшантар гардад, чунки мо зебо дида тавонем. дар ин ҷо барои пайваст кардан мо махсус такягоҳ гузоштем ки дар ин ҷо паянник меистад. дар вақти пайваст кардан мо метавонем нақшаҳоро дар ин ҷо нигаҳ дошта кори худро бо осонӣ анҷом диҳем. дуди паянник барои саломатӣ зарар дорад. мо дар ин ҷо махсус бодкаш мондем ки ин тавр кор карда боди паянникро ба ақиб мебарорад ва ба мо зарар намерасонад. дар ин ҷо мо доска барои ҷойи иловагӣ, барои пайваст кардан ва ба ислоҳ паянник мондем ки дар ин ҷо боз ҷойи иловагӣ барои кор кардан мебошад. ихтирои дигарашро исмоилҷон бобохуҷазода хонаи боақл ном гузоштааст, ки он дар бунёди иншооти наву замонавӣ муносиб аст. ҳангоми коркарди тарҳи мазкур ихтироъкор ба се қисми он таваҷҷӯҳи асосӣ додааст, то хонаи муосири сохтааш диққатҷалбкунанда ва ҷаззоб бошад. муаллима ба мо супориш дод ки ҳар кас хонае ки дар оянда хоҳиш дорад ҳамонро лоиҳаашро тасвир карда пешниҳод кунад. ва мо кор кардам, пешниҳод кардам як хонае сохтем ки ғайриоддӣ бошад, мисол кор кунад ва тариқи схемаҳо кор кунад, мисол худашро равшан карда, хомӯш карда тавонад. инро пешниҳод кардем ва хубии ин дар он шуд ки ҳамон вазифаҳое ки дигар одамон мекунанд ҳамонро иҷро мекунанд, вале камхарҷ мебошад. инам худаш як пешравӣ мебошад. мо ният дорем ки ҳаминро мукаммалтар кунем ва мизи кориро ба патент
пешниҳод кардем агар ки шавад гирем ҳаминро дар истифода барорем ҳам мизи кориро ҳам хонаи доноро мехоҳем ки ҳар як иншоотҳое ки дар шаҳри Душанбе бунёд мешавад мехоҳем ки ҳам хел хонаи доно шаванд бехатар бошанд яъне ба ҳамин асри 21 навигари техника муносиб бошад. исмоилҷон аз кӯдакӣ ба ихтирооту нововарӣ рағбати беандоза дошт. волидон қобилияти ӯро ба инобат гирифта ба хотири пешрафти фаъолияти баъдӣ ӯро ба литсеи техникии донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи муҳаммад осимӣ шомил карданд. таълиму роҳнамоии устодон исмоилҷонро дар ихтироъкорӣ муваффақтар намуд. акнун ба хотири устувортар кардани мавқеи худ миёни ихтироъкорони ҷавон ӯ ҳам фанҳои дақиқ ва ҳам забонҳои хориҷиро омӯхта истодааст. исмоилҷон ҳарчанд дар хурдсолӣ бачаи оромтабиатам буд, бисёр кунҷков буд ки хеле саволҳои ғайриоддӣ медод. Масалан, ягон бозича ё ягон чизе ки ба вай тӯҳфа меовардам, вай ҳатман мепурсид дарунаш чӣ бошад, ин барои чи аст, ин аст чи аст. Як рӯз ду рӯз бозӣ мекардам, дуруни ҳамонро ҳатман нигоҳ мекард, чӣ бошад, чӣ кор карда бошад. Барои ӯ аҷоиб будам ин чизо. Ба ҳамин чиз ки завқ дошт, мегуфт ки ман ин хел месозам, хел месозам. Ман мегуфтам ки чизе лозим бошад, дастгирӣ мекунам ва баъд кае ки бо меояд, дар куҷош омадӣ, тамом шуд ё нашид. Лекин ҳатман як коре ки сар мекард, мехост ки амро то охир расонад. нововариҳои дигар ва кашфиёти ихтироъоти ҷадид аз нақшаҳои аввалиндараҷаи исмоилҷон дониста мешавад. ҳамин аст ки ӯ пайваста пайи донишандозист. устодон низ аз ояндаи ин ҷавони ҷӯянда умедҳои калонӣ доранд ва итминони комилӣ менамоянд ки бо нововариҳои худ метавонад ҳамчун як ихтироъкори муваффақ на танҳо дар кишвар, балки дар минтақа гардад. ихтироъкори ҷавон меҳринигори булбулназар дар форуми занони ихтироъкор ки дар шаҳри Сеули Корея баргузор гардид, миёни 29 кишвари ҷаҳон соҳиби медали биринҷӣ гашт. ин нахустин дастоварди меҳринигор буд ки боиси таваҷҷӯҳи олимони ҷаҳон гардид. ихтироъоти ин ҷавони кашшофро мутахассисони соҳа барои бахши насоҷӣ муфид арзёбӣ карданд ва меҳринигор дар рӯйхати беҳтари чеҳраҳои соли 2021 барномаи навовар зинаи дуюмро ишғол кардааст. дар пешниҳод кардани ин ихтироот роҳбари илмӣ дар якҷоягӣ бо устодони кафедраи донишгоҳи миллӣ ва кафедраи химияи донишгоҳи технологии Тоҷикистон хулоса ихтироъ баровардем ки амин ихтироотро ба маркази миллии патентӣ пешниҳод кунем ва боиси хурсандист ки нахуст патентро ба даст овардем ва дар чанд озмунҳои ихтироъкорони беҳтарини ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок карда ҷои сазоворро ба даст овардем. меҳнати пурсамараш буд ки дар озмуни занони ихтироъкорон дар шаҳри Сеули ҷумҳурии Корея иштирок намуда барандаи медали биринҷи ин озмун гардиданд. нисбати корҳои илми тадқиқоти меҳрингор чунин гуфтаниам ки асосан меҳрингор дар мавзӯи ҷудо кардани пайвастаҳои фенолӣ аз растании пахта корҳои илми тадқиқотиашонро мегзаронанд. дар рӯи замин олимон ва мутахассисон рӯ овардан ба истифода бурдани рангҳои табиӣ, яъне безарар будани он ба худи шахсият, яъне ки пеш аз ҳама ки мо як корро анҷом медиҳем, ин ба худи бояд одамизод бартарият дошта бошад ва истифодаи ҳамин рангҳои табиӣ, агар дар соҳати саноати хӯрока бигӯем, пеш аз ҳама ино антиоксидант ҳастанд, яъне ки ин барои пурқувват кардани худи организми инсоният ба истифода бурда мешаванд, ки ин як дастоварди беҳад муҳим аст. ва агар дар соҳаи насоҷӣ гап занем, агар ин барои нигоҳ доштани рангҳои табиӣ ва безараргардонӣ дар организми инсон мебошад. тарзи ҳосил кардани ранг аз маводи растанӣ номгӯи он ихтироотест ки меҳрнигор онро аз маҳсулоти табиии кишвар кашф кард. ихтироъкор дар натиҷаи тадқиқоти зиёди илмӣ маводи мазкурро рӯи кор овард ва талошро баҳри он равона сохт, то чунин навгунӣ такрорнашаванда бошаду ба соҳа судман гардад. ранги мазкур барои матоъҳо истифода шуда ба талаботи истеҳсолот ҷавобгӯ будааст. аввал мо
маркази миллии патентӣ ҳамаи корҳоро дида баромадем. Ягон нафар коркардагӣ нестанд ва барои ҳамин дар якҷоягӣ баробарият бо устодони кафедра тасмим гирифтем ки аз маводи растанигӣ рангро тайёр кунем ки барои ранг кардани матто ришта ки ба саноати насоҷӣ пешниҳод карда шавад. Ихтироъ тарзи ҳосил кардани ранг аз маводи растанигӣ, растании пахта. пайвастаҳои фенолие ки аз узвҳои гуногуни растанаи пахта меҳринигор ҷудо намудан, асосан ҳамчун рангкунандаҳо барои ранг намудани маснуоти насоҷӣ истифода бурда мешаванд. натиҷаи корҳои илмии тадқиқотии меҳринигор метавонад ки дар саноати сабук дар корхонаҳои истеҳсоли маҳсулоти насоҷӣ татбиқ шавад. Рангро дар шароити озмоишгоҳӣ асосан моддаҳои химиявӣ истифода намебаранд, ҳама табиӣ. Барои истеҳсол кардани ранг дар шароити лабораторӣ аввал мо худи амон пахта аз решаояш, навдаи паллои ғӯзя ва пояи асосиро мегирем. Дар муддати 2-3 соат дар момчаи обӣ гарм карда меистад ва баъд аз он амон ранг хунук карда мешавад ва филтр мекунанд ва баъд аз он амон рангро дар эксикатор, як асбоби химиявӣ аст ки дар он ҷо амон рангро хушк мекунем дар эксикатор. Баъд амон рангаи қуқ карда шударо бо моддаҳои химиявӣ барои ранг кардани матто аввал дар муддати 2-3 соат дар ҳамомчаи обӣ нигоҳ медорем. баъд амон маторо гирифта дар руни амон ранг мегузорем. баъди 2-3 соат маълум мешавад ки амон ранг дар матто меистад ё не. баъди таҷриба гузарондан маълум шуд ки амин ранги ки аз узвҳои гуногуни пахта гирифта шуданд ба амон матто ҷавобгӯ аст. қаблан барои ранг кардани маснуоти насоҷӣ асосан аз рангҳои синтетикӣ истифода мебурданд ки аллакай зарари рангҳои синтетикӣ гарчанде ки маснуоти насоҷӣ ҳам бошад исбот шудааст. барои организми инсон бисёри ин рангҳо зараровар ҳастанд. масалан дар организм онҳо ҳасосияту дигар бемориҳои пӯстро боис мешаванд ки пайдо шаванд ва рангҳои табиӣ ин рангҳое ҳастанд ки масалан аз табиат ва аз дигар растаниҳо истеҳсол карда мешаванд ва безарар ҳастанд аз ҷиҳати иқтисодӣ. аллакай тамоми ҷаҳон рӯ ба маҳсулоти табиӣ оварда истодааст ва бисёре аз кишварҳои мутараққӣ аз ҳамин истифодаи рангҳои синтетикӣ манъ шудааст дар чунин давлатҳо ва ин ҷустуҷӯ намудани манбаъҳои нави рангҳои табиӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон фикр мекунам яке аз масъалаҳои мубрами ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад ва барои саноатикунонии кишвар мусоидат мекунад, чунки ин ашёи хоми табиӣ аст ва вай он қадар масалан гӯем ки нархи гарон надорад ва инчунин барои организм безарар аст. фарқият амин ки дигар рангҳое ки истифода бурда мешаванд асосан барои хӯрокворӣ истифода бурда мешаванд. амин рангро барои пешниҳод кардани ба саноати насоҷӣ ягон нафар пешниҳод кардагӣ набуданд. дар соҳаи насоҷӣ асосан рангҳое ки истифода мебаранд ва ё дар вақти шуштан рангаш меравад, лекин ин ранг аз пахтае ки аз узвҳои гуногунаш гирифта шуданд, аз решааш, навдаи паллӯи ва ғӯзааш гирифта шуданд, рангаш намеравад, яъне ин ки ба саноати насоҷӣ ба талаботаш ҷавобгӯ аст. меҳринигор аз ашёи дуюмдараҷаи ҳамин растании пахта истифода мебарад, яъне вай худи пахтаро истифода намебарад. масалан аз ҳамун пояи пахта, аз барги хушкшудаи пахта ки он растаниро пахтаашро мегиранд, вай ҳамчун ашёи хоми дуюмдараҷа дар истеҳсолот истифода намешавад, яъне ки он ҳамчун партов истифода мешавад ва баъзан онро ҳамчун сӯзишворӣ истифода мебаранд. ин гӯем ки ҳамчун партов истифода мешавад, яъне ки вай ягон нархи гарон надорад. аз решаи ҳамон истеҳсол мекунад рангҳои пешниҳодшударо, яъне ки ягон нархи гарон надорад, вай хеле дастрас аст. айни ҳол вай якчанд навъҳои пахтаро гирифтааст, аз он ҷумла навъи ҳисор, навъи дӯстӣ ва ғайра. акнун фурсат расид ки беҳтарин чеҳраи барномаи навоварро ки зинаи аввалро ишғол кардааст муаррифӣ карда бошем. пизишкони маркази ҷумҳуриявии илмии саратоншиносӣ дар роҳбарии номзади илмҳои тиб Акбар Муродов бори аввал ҷарроҳии саратони гурдаро дар асоси ворид кардани технологияи нави муосири тиббӣ аз хориҷ дар кишвар ба роҳ монданд. коршиносон ин дастоварди тиббиро дар мамлакат беназир маънидод мекунанд.
бо чунин дастовард мақоми аввал дар рӯйхати беҳтарин чеҳраҳои соли 2021 барномаи навовар сазовори номзади илмҳои тиб Акбар Муродов ва пизишкони Маркази ҷумҳуриявии илмии саратоншиносӣ гардид. пизишкони Маркази ҷумҳуриявии илмии саратоншиносӣ бори аввал ҷарроҳии саратони гурдаро бо технологияи муосири тиббӣ дар кишвар ба роҳ монданд. Коршиносон ин равандро муждаи неке дар соҳа унвон мекунанд. ҳоло бошад чунин раванд тибқи таҷрибаҳои тиббии муосир дар мамлакат сурат мегирад. мо таҷрибаи Штатҳои Муттаҳидаи Америка, давлатҳои Аврупо, давлати Ҷопон ва Федератсияи Россияро ба назар гирифта санҷидем, омӯхтем ва ба хулосае омадем, ки оризаҳои бемороне ки гирифтори бемории саратон ҳастанд бо таври видеоэндоскопӣ ва ёки кушода дар ҷаҳон ҷарроҳӣ мешаванд ва ягон фарқият байни онҳо нест дар натиҷаи санҷиш. Бар ҳамин хулоса омадем, ки мо ҳам гузарондани ин намуди табобатро дар ҷумҳуриямон оғоз кунем. Асосан мақсад ин баланд бардоштани сифати хидматрасонии тиббӣ ба шаҳрвандони ҷумҳуриямон. ин намуди ҷарроҳӣ дар Тоҷикистон, дар ҷумҳуриямон ба беморони гирифтори саратони гурда, рӯда ва бачадон бори якум аст. Мо бо мувофиқат бо беморонро ҷарроҳӣ кардем бо як натиҷаи хуб, бо беоризаҳои баъди ҷарроҳӣ ба табобати амбулаторӣ ҷо бурдем. табибони муассисаи давлатии Маркази ҷумҳуриявии илмии саратоншиносӣ назди Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон як амалиёти бениҳоят нодире, ки то ҳол дар ҷумҳурии Тоҷикистон гузаронда намешуд, анҷом доданд, ки ин амалиёти ҷарроҳии саратони бачадон ва саратони гурда мебошад. ҷарроҳии саратони гурда бо дастгоҳҳои нави тибби муосир гузаронда шуда, мутахассисони соҳа дақиқназарона ҷарроҳиро анҷом медиҳанд. агарчи дар ибтидои гузарондани чунин амалиёти ҷарроҳӣ мушкилиҳо пеш меомад, вале дар марҳилаҳои дигар таҷрибаи пизишкон ғанӣ гардид ва ҳоло онро муваффақона ба итмом мерасонанд. аз сабабе ки дар вақти гузарондани ин намуди ҷарроҳӣ як чанд табиб иштирок мекунад, аз табибе ки камераро меқапад, яке дар забони ислоҳи забони англисӣ камерамен мегӯянд. ҳамон шахс бисёр ба мо мушкилӣ буд, барое ки табибони мо якум бора ин бои сари кор доштанд, ба мо ниҳоят мушкилӣ омад. аммо баъди гузарондани якчанд намуди оператсия ҳозир мо барои гузарондани ин намуди ҷарроҳиҳо мушкилӣ надорем. таҷҳизоте ки мо ҳангоми гузарондани ин намуди ҷарроҳиҳо истифода мебарем, ин таҷҳизотҳои олмонӣ мебошад. дастовардҳои табибони тоҷик ин вобаста аст аз анамин дастгоҳу таҷҳизотҳое ки имрӯз хеле зиёд вориди ҷумҳурии Тоҷикистон мешаванд. ҳамин имконот, ҳамин шароитҳо ҳаст, ки имрӯз табибон бо истифода аз имконоти мавҷуда тавониста истодаанд, ки ҳар лаҳза қадам ба қадам ба сӯи пешрафт дар соҳаи тандурустӣ дошта бошанд. мақсади ворид кардани ин технология ин паст кардани хароҷоти беморон ва давлат барои табобати ин намуди беморон мебошад. агар мо ҳамин намуди ҷарроҳиҳоро бо таври кушода гузаронем, беморон муддати зиёда аз 7 рӯз 10 рӯз бистарӣ мешаванд дар марказ. вақте ки мо бо технологияи нав, яъне видеоэндоскопӣ ин намуди ҷарроҳиҳоро мегузаронем, беморон муддати 4-5 рӯз бистарӣ мешаванд. дар ин ҷо хароҷоти ҳам дороворӣ ҳангоми барои паст кардани шиддати дард, ҳам барои ҷиҳати иқтисодӣ ба ҳамон бемор, ки муддати 4 рӯз бистарӣ мешавад, хеш табораш саргардон намешаванд дар беморхона. ҳангоми гузарондани ин намуди ҷарроҳиҳо маҳсулотҳое ки мо дар вақти ҷарроҳӣ истифода мебарем, яъне духтани шони материал мегӯем мо, риштаҳо барои духтан низ кам аст. яъне ин бемориҳо бо агар
ислоҳоти русӣ гирем экономически эффективности ин бемориҳо мисол ниҳоят хубтар аст назар ба ҷарроҳие ки ба таври кушода мегузаранд. дар гузашта гирифторони бемории саратони гурда ба хориҷи кишвар сафар мекарданд то тариқи дастгоҳҳои тибби замонавӣ ҷарроҳӣ намоянд. Акнун пас аз ба роҳ мондани чунин амалиёти ҷарроҳӣ ҳоҷат ба хориҷи кишвар рафтан нест, мегӯянд мутахассисони соҳа. барои гузарондани ин амалиётҳо пештар шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ба хориҷи кишвар сафар мекарданд ки ин албатта ҳам вақти зиёдро металабид ва ҳам маблағи зиёд сарф мешуд. то ворид кардани ин намуди табобат беморон муроҷиат мекарданд ба давлати Ҳиндустон, Туркия, Федератсияи Россия ва ғайраҳо. беморое буданд ки ба мо муроҷиат мекарданд, мегуфтанд ки моро бо технологияи нав ҷарроҳӣ кунед. таҷрибаи давлатҳои Аврупо, Ҷопон ва Федератсияи Россияро ба назар гирифта мо ҳам бо ҳамин намуди технологияи нав ҷарроҳиро оғоз кардем. фаъолияти номзади илмҳои тиб Акбар Муродов дар соҳа тасодуфӣ набуда, аз хурди орзуи табиб шуданро дошт. ҳамин буд ки ӯ аз чандин зинаҳои таҳсилот дар соҳаи тибро гузашта то ба зинаи мутахассисӣ расидааст. ҳоло бошад Акбар бо тамоми худро дар ин соҳа бахшидааст, зеро ӯ ба хубӣ медонад ки хурдтарин кӯмаке ба дардмандони оризаҳои саратон то куҷо наҷотбахш аст. ман аз хурдӣ шавқу равғати зиёд доштам ба тиб, ҳастам ба ҷарроҳӣ ва бо гуфтаниам ки ин роҳи мушкил аст ба ҳар як шахсе ки ҷарроҳ шудан мехоҳад. ин роҳи ниҳоят дуру дароз аст, тӯлонӣ аст. барои ҷарроҳ шудан бояд заҳмат кашид, аввал касбро нағз дид ва заҳмати зиёд талаб мекард. донишгоҳи давлатии тиббӣ ба номи Абуалӣ ибн Синоро хатм кардам ва аз соли 2009 то соли 2012 ординатураи клиникиро хатм карда, баъди ординатураи клиникӣ муддати 2 сол дар беморхонаи клиникии ёрии тиббии таъҷилӣ кор фаъолият кардам. баъди фаъолият барои боз ҳам баланд бардоштани сатҳи дониши худам ба гузаштани аспирантура дар шаҳри Москав аз тарафи барномаи байналмилалии дурахшондагон равона карда дар он ҷо таҳсили худро муддати 3 сол давом додам. аз ҷониби вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон амасола мутахассисони соҳаи тиб ба хориҷи кишвар сафарбар карда мешаванд то онҳо рафта дар он ҷо таҷрибаи пешрафтаи тибби ҷаҳониро аз бар намоянд ва омада дар ҷумҳурии Тоҷикистон чунин навгониҳоро ба вуҷуд биёваранд. табиб Акбар Муродов яке аз ҳамин табибоне ҳаст ки дар хориҷи кишвар такмили ихтисос кард ва омада дар ҷумҳурии Тоҷикистон ана як навгоние офарид. Акбар Исматиллоевич ҳамчун як мутахассиси ҷавони пешрафтаам гӯем хато намекунем, вай дар соҳаи ҳамин хирургия дар ҳамин ҷарроҳиҳои эндовидеохирургия ки иҷро мешаванд ва ё таҷрибаи зиёд доранд ва бе мушкилӣ аз уҳдаи ин ҷарроҳиҳо вай мебарояд. ҳамкории зич дорем, маслиҳатҳои муфид ба мо медиҳад дар вақти кор, дар вақти рафти ҷарроҳӣ. пизичкони ин даргоҳ амалӣ намудани чандин ҷарроҳиҳои дигарро низ ба нақша доранд. фароҳам омадани шароити имконият метавонад ба амалӣ гардидани чандин иқдомоти наҷибе дар ин бахши тиб мусоидат кунад. ҳамин аст ки мутахассисони соҳа мехоҳанд бо амалӣ сохтани навовариҳои дигаре фаъолияти самардоштаи худро тақвият бахшанд. бинандагони гиромӣ ва ҳаводорони ихтироъкору навовар, ҳамин тариқ соли 2021 мо шумораи зиёди кашофону ҷӯяндагонро аз соҳоти гуногун тариқи барномаи худ чеҳракушоӣ кардем ки онҳо тавонистанд бо навгониҳо, дастовардҳои илмию амалӣ ва муаррифии ихтироъкорӣ дар хориҷи кишвар аз миллату давлати худ муаррифӣ карда бошанд. иқдомоти муаррифии дастовардҳои ихтироъкорону навоваронро дар соли 2022 низ идома хоҳем дод. агар шумо низ навҷӯ ва кашофед ва дар кори худ навоварии назаррасеро ба амал овардед, пас яке аз чеҳраҳои барномаи мо дар соли 2022 шумо хоҳед буд. барномаи навовар имконияти хубест барои таблиғи нафарони навовару ҷӯянда дар соҳоти мухталиф. ҳамеша тоза эҷод, навовар ва ҷӯянда бошед.